ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехаред. Боше ҳама вақт ки ҷойда боше набоше, ҳама вақт хирсанд боше. Бо аэропорти Шереметовада қарор дорем, рости парерам видео карда будем ва имрӯз як апашка бигем провожаткунӣ омадем ша ва чира хостум расонам шумо дар мақсади видеомон чие ки бигем ки аз Шереметова фақат бохтар парвоз мекуна, Тоҷикистон фақат бохтар, Душанбе, Куллоб, Хуҷанд парвоз намекуна, фақат бохтар ва шаҳрҳои Узбекистон парвоз мекуна ва ба нафарҳое ки ба самолёт граница перескад мекунанд, мисол Арменияу, Турсияу дигар шаҳрҳо. Ва вақти регистратсияда мисол бисёр одамода чӣ проблема шид ки самолёти Нордвин бигем 20 кило багаж мумкина, 10 кило ручной. Бисёри бародарҳо ручноишона калон гирифтагианд. Агар касе ки видеомона ҳама вақт тамошо куна, дар чанд видеом нишон додагем ки мисол ручноитона майда гирен ки штоби ки оҳан мондагия пеши ҳар як стойка регистратсияда ҳамуда ҷо шава ки баъзеора 2,5 барои ҷон нашиданаш споридан ва багаж зиёд шид, 1 кило ҳам зиёд бошад дар ин компания Нордвин, бигем ки Северниветер 1 кило ҳам зиёд шава 3,5 то 20 килои дигара багаж ҳисоб мекунанд. Дар ҳамин масъалаш эҳтиёт боше ва ай Россия ба Тоҷикистон рафтан як бор дига хабардор кунем ки ягон компания ҳозир тест напарсидестай ва баъдан барои проверкаш бигем ки 1 этаж 2 этаж дар проверка не, лекин баъди регистратсия гузаштан таможни дар омаданда баъзе бародарҳомона документ пурсидан. Хай ба ҳар ҳол эҳтиёт боше, хубтарай. ва чӣ гуфтанем, номероро бо ҳам ҷадаемонум барои билет метавонем ки муроҷиат кунем, ҳаракат мекунем ки арзонтар бигирем иншаллоҳ. Прямо занг мезанем, мебинем худмам ки баъзе ҳолатҳо успеҳ намекунем, дар WhatsApp нависе ҳаракат мекунем ки ҳамашда ҷавоб гардонем. ва барои граница перескад кардан ба мошинам шиносо ҳастанд, метавонем ки муроҷиат кунем. ва чӣ гуфтанем, гапа зиёд намекунем, як талайка меҷиқем, ҳамин дастгирӣ мекунем, мо ҳам ҳаракат мекунем ки ҳаракат кунем. Боше ҳама вақт, гап нест барои ҳамаш.